Кӯшиш кун, ки қадам одамои фақир чой хӯрӣ. Ои дилшикаста. Одамои фақиру одамои камбағал дилшикаста мешаванд. Ои парвои дунё надоранд. Ҳатто ки сифати Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам Анас ибни Молик қисса мекунад, мега: ҷаласа калабид. Пайғамбар дар замин мешишт, ранги ғуломо мешишт. Ғулом чӣ хел мешина, мана коргаро. Мега, нигоҳш мекардем, пайғамбар мешишт. Одатан бисёри вақт, мега, дар ҳамин пои ростшон, меган, охи такя карда, меган, охи мешиштанд. Ҷаласа калабид, ранги ан, мега, одамои бардаҳо мешишт, коргаро бори, мега, мешишт. Бисёри ҳолатда медидем, ше қади одамои фақиру нодору коргари бозор, ки одамои хеле фақиран, ҳамо қади нон мехӯрд. Мега, ва ё намешинохтанша. Ин мерафт, каве нон мехӯрд, қади мо суҳбат мекард ва ё қади ханда карда мечишт. Мега, мегӯ, ино одамое ҳастанд, ки қалбошон софа, ино бисёри чиза намедонанд.